шоми имрӯз дар қасри теннис ва маҷмӯаи варзишии оби шаҳри душанбе бахшида ба рӯзи президенти тоҷикистон чорабинии навбатии ассотсиатсияи байналмилалии бокс таҳти унвони шоми қаҳрамонҳои ABA баргузор мешавад. дар ин шом 10 моҳриба доир мегардад ки дар 5 то аз варзишгарони тоҷик ба майдон меоянд. ба ҳамин хотир дар саҳни ҳавлии театри опера ва балет маросими вазнкашӣ ва муаррифии варзишгарон доир гардид. дар маросим президенти ассотсиатсияи байналмилалии бокс Умар Кремлёв, намояндагони федератсияи бокси тоҷикистон ва дигар меҳмонони расмӣ иштирок намуданд. дар ақубати аввали шоми бокс Шаббоз Неъматуллоев, мушзани 26-солаи тоҷик, иштирокчии бозиҳои Олимпии Токио 2020, дар бокси касбӣ нахустин рақобати хешро анҷом медиҳад. рақиби Шаббоз мушзани 40-солаи рус Карен Авентисян ба ҳисоб меравад. рақобати варзишгарон дар вазни 79,4 кило баргузор мешавад ва 4 раундро дар бар мегирад. Давлат Болтаев, мушзани шикастнопазири тоҷик, қаҳрамони бозиҳои Осиёи Ҳанжоу 2022 дар шоми бокс муҳорибаи навбатии хешро бар муқобили қаҳрамони дукаратаи Ӯзбекистон Муҳиддин Раҷаббоев доир мекунад. Давлат то ин муддат дар бокси касбӣ 3 муҳориба доир намудааст. рақиби ӯ бошад маротибаи 13-ум ба майдон мебарояд. қобили қайд аст ки неврозмоҳии варзишгарон дар вазни 97 кило баргузор мешавад ва аз 4 раунд иборат аст. инчунин дар ин шоми қаҳрамонҳои ABA Тоҷиддин Шамшибеков, мушзани 21-солаи Ӯзбекистон, рақобати навбатии хешро бар муқобили Шоҳаббос Шукуров, варзишгари 26-солаи Русия баргузор мекунад. мушзани 19-солаи тоҷик Акмал Убайдов, ки то ин муддат дар бокси касбӣ 4 муҳориба доир намуда дар ҳамааш пирӯзӣ ба даст овардааст, рақобати навбатии худро бар муқобили варзишгари узбек Тимур Кушаков доир мекунад. яке аз варзишгарони муваффақи тоҷик Абубакр Муродзода, қаҳрамони Тоҷикистон, иштирокчии чемпионати ҷаҳон, муҳорибаи аввали худро дар бокси касбӣ доир мекунад. рақиби Абубакр мушзани 22-солаи Арманистон Давид Азизиян ба ҳисоб меравад. ёдовар мешавем, ки ин муҳориба барои Давид дуюмин дар бокси касбӣ ба ҳисоб меравад. дар вазни 97 кило Абдуғаффоров Азизбек аз ҷумҳурии Ӯзбекистон бо қаҳрамони ҷаҳон Атаев Шарофиддин, мушзани 24-солаи Русия, рақобат мекунад. яке аз набардҳои асосии шоми бокс ин дидори Кузякани, варзишгари 29-солаи Африқои Ҷанубӣ ва Муслим Гаджимуҳаммедови рус ба ҳисоб меравад. ёдовар мешавем, ки мушзани Африқои Ҷанубӣ маротибаи 14-ум дар бокси касбӣ рақобат хоҳад кард. дар муҳорибаи асосии ин шом Баҳодур Усмонов, варзишгари муваффақи тоҷик, иштирокчии бозиҳои Олимпии Токио 2020, ҷоизадори чемпионати ҷаҳон бо Маннат Сопатеб аз Таиланд барои камарбанди WBO World Youth рақобат мекунад. то ин муддат Баҳодур дар бокси касбӣ 6 муҳориба доир намуда дар ҳамааш даст боло гардидааст. рақиби ӯ аз 10 муҳориба танҳо дар 1 то аст шикаст хӯрдааст.